طاهر تومانов директори маркази вилояти ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дар шаҳри Колоб дар пайи беморӣ дар синни 65 солагӣ аз олам даргузашт. гуфта мешавад ки Туманов вақтҳои охир аз бемории сиррозии ҷигар ранҷ мебурд. 2 моҳи охир пайваста табобат гирифтанд, вале аҳволашон беҳтар нашуд. дирӯз ҷон ба ҳақ таслим намуд. Туманов аз кадрҳои бутаҷрибаи минтақаи Колоб ба ҳисоб мерафт. гузашта аз ин як инсони комилӣ дар касбаш содиқ буд, ҳамеша дар хидмати мардум қарор дошт. Тоҳир Туманов 65 сол дошт ва беш аз 40 соли худро ба касбу кори пизишкӣ бахшида буд. 2 соли охир мудирияти маркази вилояти ҳимояи аҳолии бемории сили дии шаҳри Колобро ба уҳда дошт.